Я бачу тоджик задарам. Яко чи вайдуша усе йордан ке. Ки ужера го мушмо хам дактари пуча. ассалому алайкум бародарои азиз, созин саломатитон хубай? тӯли чанд хана будем, ҳамиҷо даем бародаро. мо ҳар ҷо ки бошем набошем дар ҳақтон дуогӯем иншоалло. кор буротон ҳама хубай? тинҷа саломатитон хубай охе? карочи имрӯз як бародар зангмон зад бародарои азиз, як бародари тоҷикмон ай шаҳри душанбе иншоалло ба амраи худо ман мерам ба пеша мебинмаш ҳама тарафа. ҳамин бародара се бародари тоҷики хидмон зад дастае дар ҷаи заагишам ки ҳамин чашмаш куршида ё ки кафида чикои кай накай валоала ман намедонам. ай пеш бурам мегӯяд шунидан кай бувад монанди дидан. барои ҳам бародарои азиз мерам мебинамаш ҳама тарафа, дидан дар кор чӣ кор карги боша чӣ кор карги набоша. ин кор дар пеши бозори футсити гузаштагӣ будастае. ина ҳамин шав зангмон зад, ҳозир мехезам мерам мебинамаш бародаро, мебинем ки чӣ гап гузашта чӣ гап нагузашта. иншоалло ба амраи худо бо ҳамин дарондаем мерем маймуҷа, шояд ки бибинемш ки ҳам бародар чӣ кор карда боша чӣ кор гузашта боша. не ки хоҳиш мекунам аз шумо бародаро нахоб ба ҳамин дараҷа беинсоф бошен, гӯё ки ҳамин бародар гузаштай надидай телефон дар дасташ надидай ҳамон қати кит хӯрдаа хеле китиф ба китиф задан, китиф ба китиф зада бошанд. се нафар заданаше ҳатто бурукош танаш кашида гирифтагиай. неужели ба ҳамин дараҷа беинсоф бошем? неужели нахо ки ҳамон қадар инсофи надошта бошӣ ки тамра буруки ҳамра чӣ ба снимат мекунӣ танаш мегирӣ. иншоалло ба амраи худо бародаро мерам мебинам, мерам агар уҷа камера дошта бошам мерам камераи ҳамуҷаро мебинам. бошанд бародаро ҳастанд иншоалло ба амраи худо мекован меёваншон ки ки будастанд чӣ будастанд. иншоалло ба амраи худо меёвемшон. барои ҳам дуо кунен. хеле бародаро илтимос кӯшиш кунен ин коро набоша. мо алҳамдулиллоҳ тоҷике ме мусалмонем, нахоб ба ҳамин дараҷа беинсофӣ кунем. ман боварӣ дорам ки ман намедонам ӯ чӣ хеле инсон боша ё бародара заа бошанд, намедонам ӯ чӣ хеле инсон заагишай. барои ҳам бародаро мерам ай пеш мебинемаш иншоалло ба амраи худо бо шумода ишон метавем ки чӣ гап гузашта чӣ гап нагузашта. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. дар ҳақмон дуо кунем. худованд нигаҳбонтон боша.